пайроҳа ин навбат аз рӯзгори як ҷудокори наврас қисса мекунад ва моро ба дунёи як кӯдаки орзупарвар мебарад. кӯдаке ки ҳамсолонаш ҳанӯз пайи бозӣ ҳастанду дар хобиноз ӯ роҳи пурмашаққат ва пурифтихор варзишро интихоб кард. қаҳрамони имрӯзаи барнома кӯдаки ҷасуру далер мавлоно музаффарзода мебошад. ман амакамро дидам, гӯштин мегирифт, манам завқ кардам, гӯштин гирифтам. тақрибан 2 сол мешавад ки ман дар гӯштини ҷудо тамрин мекунам. дар ҷода аз 15 мусобиқаи ҷумҳуриявӣ иштирок кардам. ҷойҳои аввал шудам. раҳмати падармон гӯштин мегирифтанд вақтишда ва бародарам майдаки бародарам диманги бародарам ваям гӯштин мегирифтанд. ай ҳамун дахун ки буда яхун дахун мерафтай. мавлоно ҳамира дида дар ҳамин чиз шавқ равнақ оварда ба ҳамин кор машғул ай. дар ҳамин толори варзишӣ наврасон машқу тамрин мекунанд. аз он ҷумла шогирди мо музаффарзода мавлоно ки ӯ 8 сол дорад. аввалин боре ки ӯ ба зал ворид шуд, ӯ 7 сол дошт, тақрибан 7 сола буд ва ӯ ба шавқу рағбати зиёде ба зал омад бо ҳамроҳии падараш. ӯ хеле бачаи бомаҳорат буд, хеле бачаи завқманд буд, хеле бачаи ба одоб, хушрафтор, хушгуфтор буд, бачаи болаёқат буд. чӣ хуш аст ки кӯдакони мо аз хурдӣ ба варзиш рӯ меоранд ва дар ин роҳи пурифтихор тарбия меёбанд. варзиш на танҳо ҷисми онҳоро солим нигоҳ медорад, балки онҳоро аз корҳои беҳуда дур месозад ва онҳо дарси ҳаёт меомӯзад. онҳо мефаҳманд ки ба муваффақият расидан осон нест, лекин зиёд мехоҳанд ки бо меҳнату садоқат ва муҳаббат ба ватан ин пайроҳаро пиёда кунанд. шавқу завқи мавлоно ба гӯштину гӯштингирӣ беандоза зиёд аст. барои ӯ гӯштингирӣ танҳо як навъи варзиш нест. ин як ҷузъи зиндагӣ, як ормони кӯдакӣ ва як роҳи муайяншуда ба сӯи ояндаи бузург мебошад. ҳар саҳар мавлоно аз хоб хест аввал ба машқҳои ҷисмонӣ назди ҳавлегӣ машғул шуда, баъдан омада хӯроки пагоҳи рӯзӣ хӯрда, баъдан ба толори варзишӣ тамрин машғул мешавад, мебарем шад тамрин мекунад. баъдан баъд мебиёяду хӯроки нисфирӯзиро хӯрда, баъдан ба мактаб меравад. аз мактаб омада бо машқҳои инфиродӣ, яъне бо дар хона ва дар назди ҳавлӣ машқ мекунад. алоҳида ҷудогона ба ғайр аз зал бо машқҳо ҷудогона дорад. ҳанӯз аз рӯзҳои нахустине ки по ба толори варзиш гузошт, дар қалби ӯ муҳаббати амиқ ба ин риштаи паҳлавонӣ пайдо шуд. ҳар як гӯштин, ҳар як партофт ва ҳар як ҳаракат барои ӯ маънои махсус дорад. ӯ на танҳо мехоҳад ғолиб шавад, балки мехоҳад беҳтарин бошад. мавлоно аз хурдсолӣ роҳи паҳлавониро пеша кард ва бо ҳар машқ, ҳар талош ва ҳар пирӯзӣ қадамҳои устувор ба сӯи орзуҳои бузург мегузорад. орзуи асосии мавлоно ин аст ки дар оянда ба мисли эмомалӣ нуралӣ як паҳлавони шинохта дар ҷаҳон шавад. ӯ ҳар пагоҳи рӯзашро бо машқҳои пагоҳи рӯзӣ оғоз мекунад. субҳе ки ҳамсолонаш ҳанӯз дар хобанд, ӯ бо орзуҳояш машқ мекунад. дар вақтҳои холигиаш кӯшиш мекунад ки дар майдони назди хонаашон ба давидан машғул бошад ва барои ояндааш зиёд заҳмат мекашад. ин меҳнатҳо аст ки ӯро рӯз ба рӯз қавӣ месозад. ҳарчанд хурд аст, барои муаррифӣ кардан, барои пайравӣ кардан ҳама мешиноса эмомалӣ нуралиро, оби ҷебова ки қаҳрамони ҷопониро шикаст дод ва ғайраҳо бисёри баъд ҳама Имом 'Али Нуралӣ мегӯяд. ҳанӯз аз рӯзҳои нахустине ки по ба толори варзиш гузошт, дар қалби ӯ муҳаббати амиқ ба ин риштаи паҳлавонӣ пайдо шуд. ҳар як гӯштин, ҳар як партофт ва ҳар як ҳаракат барои ӯ маънои махсус дорад. ӯ на танҳо мехоҳад ғолиб шавад, балки мехоҳад беҳтарин бошад. мавлоно аз хурдсолӣ роҳи паҳлавониро пеша кард ва бо ҳар машқ, ҳар талош ва ҳар пирӯзӣ қадамҳои устувор ба сӯи орзуҳои бузург мегузорад. орзуи асосии мавлоно ин аст ки дар оянда ба мисли эмомалӣ нуралӣ як паҳлавони шинохта дар ҷаҳон шавад. ӯ ҳар пагоҳи рӯзашро бо машқҳои пагоҳи рӯзӣ оғоз мекунад. дар вақтҳои холигиаш кӯшиш мекун
майлу рағбати зиёди мавлоно он қадар қавист ки дар хонаашон низ барои ӯ шароити машқ кардан фароҳам оварданд. бо дастгирии оила дар як гӯшаи хона толори хурди тамринӣ омода шудааст. ин ҷо ҷоест ки орзуҳои як навраси паҳлавон шакл мегирад. ин ҷо арақи пешонӣ мерезад, ирода обутоб меёбад ва қадамҳои устувор ба сӯи оянда гузошта мешаванд. ин толори хурди хонагӣ танҳо як ҷои машқ нест. ин рамзи дастгирии оила, рамзи эътимод ба фарзанд ва рамзи орзуҳои бузург аст. ва ҳар гоҳе ки мавлоно дар он ҷо машқ мекунад, ӯ на танҳо барои имрӯз, балки барои фардои дурахшони худ талош меварзад. аз шавқи зиёди мавлоно дар хона толоре тайёр кардем ки барои тамрин кардан. аз шавқи зиёдаш ки тамрин кунад дар хона. вақтҳои бекориш ба бозӣ машғул намешавад, ба ҳамин тамрин аз шавқи зиёдаш ба ҳамин тамрин машғул мешавад ки тамрин мекунад. ба ҳамон хотир бисёр бояд пешрафт кардага айрӯи ҳамин шавқи равнақи зиёдаш. дар вақтҳои холигӣ ман ҳамроҳи акам дар хона машқ мекунем. муаллими ман Нурулло Сафаров мебошад. нозикиҳои гӯштинро ба ман нишон медиҳад. мавлоно ҷияни ман мебошад. мо ҳар рӯз дар хона тамрин ва машқ мекунем. мо кӯшиш мекунем ки бозам хубтару зудтар шавем. мо бо мавлоно якчанд рӯз пеш мо Қазоқистон рафтем. мавлоно 5 рақиби худро шикаст дода, сазовори ҷои якум шуд. мо кӯшиш мекунем ки дар оянда боз ҳам хубтару нағзтар шавем. дар оянда барои мавлоно пурбориҳо орзумандам. ҳамин тавр рӯзи мавлоно идома меёбад ва омодагӣ мегираду ба мактаб меравад. ӯ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 107 ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе таҳсил мекунад. айни ҳол ӯ дар синфи дуюм мехонад ва дар ин муҳити илму маърифат ӯро на танҳо ҳамчун варзишгар, балки ҳамчун як бачаи боодобу босавод мешиносанд. аз синфи якумиш мавлоно раҳмат ҳуснулдин ман аз синфи якумиш дар синфи ман таҳсил мекунад. бачаи фаъол аст, бачаи беқарор нест, шух бача нест, оромтабиат. на танҳо дар дарси варзиш, дар дарсҳои боқимонда низ бо баҳои хуб мехонад, одоби хуб дорад, бо рафиқонаш муомилаи хуб дорад. он рӯз байни мо як баҳсбарак барои ҳамин мусобиқа рафтани ҳамин шид 4-5 кас мехоҳанд ки айнан ҳамин хешава накун. мо ҳам ранги мавлоно рафта иштирок кунем. ҳастанд сифда пайравош ҳаст. аз рақибаш бурда тонист. дар оянда бигузор мавлоно як шахси ба ҷамъияти мо зарур шуда тавонад, ба номбардори муассисаи таълимии мо бошад. ба ӯ дар ин комёбиҳои калони беназир орзумандем. ман дар мактаб фанни забони модариро бисёр дӯст медорам. ман Давлатзода Муҳаммад ҳастам. ман синфи мавлоно ва мавлоно бачаи хуб аст. дар бари ман мешинад, ҳам хуш мехонад ва хуш менависад. дарсҳояшро тайёр мекунад. ғам наметиҳад. бачаи нағзай. мо фахр мекунем ки чунин рафиқ дорем. мавлоно талабаи ман ҳаст ва ӯ бачаи хеле боақл ҳаст. дар ҷисмонияш хушро бозӣ мекунад. дар хонданам соз аст. дарсҳояшро тайёр мекунад. бо рафиқон дӯст муомилаи хуб дорад. баъд аз анҷоми дарсҳо мавлоно ба хона меояд ва барои тамрин рафтан омодагӣ мегирад. ӯ медонад
که قسمی مهمی روز هنوز در پیش است. او زیر راهنمایی مربی نورالله سفرов تمرین میکند. مربی که برای او راهنما، تربیتگر و نمونه عبرت است. در جریان مشق و تمرین ما روشن مشاهده میکنیم که مولانا با جدیت خاص، با دقت کامل و اراده قوی هر یک مشق را اجرا می نماید. او میکوشد که هر گفته مربی را به کمبودی در عمل تطبیق کند. زیرا میداند محض همین دقیق کاری کلید پیشرفت او خواهد شد. машқҳои мо ҳаррӯза аст. аз соати 5 бегоҳ сар мешавад то 7 бегоҳ. нисбати наврасоне ки дар ин толор машқ мекунанд, новобаста аз он ҷумла мана дар ҳамин толор аз мактаббачагони ҳамин мактаб, аз гирду атрофҳои ҳамин мақсад маҳаллаҳо дар ноҳияи шоҳмансур хеле шавқу рағбати наврасон хеле зиёд аст. аз он ҷумла мана чандин писарбачаҳое ки мусобиқаҳое ки мо рафтем мавлоноро тамошо карда дар сайтҳои интернетӣ шавқу рағбаташон зиёд шуда ба ҳамин толор омаданд, дар ҳамин толор машқ мекунанд бо ҳамроҳии мавлоно. ду солшин дар ҳамин зали муаллим Нурулло машқ мекунам. ҳамроҳи мавлоно машқ мекунем дар ҳамин зал. мавлоно бисёр бачаи болояққад аст. дар мусобиқаҳо ҳар дуямон иштирок мекунем. якҷоя уступиём, мавлоно ҷои якум шуд, ман ҷои сеюм шудам. ӯ навакак аз Қазоқистон омад. ҷои якумро ишғол намуд. дар оянда мо кӯшиш мекунем ки фақат дар мусобиқаҳо ҷои якумро гирем. ҷавобан ба ин талошҳо, мураббӣ низ аз тамрин ва рафтори шогирди навраси худ изҳори қаноатмандӣ мекунад. ба ақидаи ӯ мавлоно на танҳо истеъдоди хуб, балки ахлоқи варзишгарӣ, интизом ва эҳтироми баланди мураббиро дорост. Нурулло Сафаров бо боварӣ мегӯяд ки агар ҳамин рӯҳия ва заҳмат идома ёбад, дар оянда ин писарбача метавонад ба яке аз паҳлавонҳои беҳтарин на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар арсаи байналмилалӣ шавад. ӯ хело бачаи чусту чолок, хело бачаи пурқувват аст, хело маҳорати хуб дорад. дар байни наврасон ӯ ахлоқи хуб дорад. хело лаёқаташ зиёд аст нисбати дигарон. меҳнату машаққати вай дар зал, дар хона хеле зиёд аст. мо ба ҳамроҳии падари вай дар ҳамсӯҳбат ҳастем, ҳама вақт аз ҳамдигар пурсон мешавем. ман аз вай пурсон мешавам нисбати шогирд дар чӣ ҳол аст, дар куҷо аст, дар кадом мақсад вазъият қарор дорад, аз мақсад ҳолаташ бохабар ҳастем. дар хона вазифаҳое ки метиҳем, дар хона амал мекунад, иҷро мекунад. хело маҳорати хуб дорад. дар баробари тамринҳои ҷиддии ҷудо, мавлоно боз дорои истеъдодҳои ҷолиби дигар низ мебошад, ки боз ҳам аз шавқу рағбати беандозааш ба варзиш дарак медиҳад. ин навраси матинирода ҳамеша дар ҷустуҷӯи ҳаракат, такмил ва пешрафт аст. варзиш барои ӯ на танҳо мусобиқа ва ғалаба, балки тарзи фикронӣ ва тарзи зиндагӣ шудааст. ҳар ҷое ки имкони нишон додани маҳорати ҷисмонӣ ва иродаи қавӣ пайдо шавад, мавлоно омодааст худро бисанҷад. ин ҳам аз он шаҳодат медиҳад ки дар қалби ӯ оташи ҳақиқии варзиш месӯзад, оташе ки ҳар рӯз ӯро ба пеш мебарад. ӯ дарк кардааст ки барои расидан ба қуллаҳои баланд танҳо як истеъдод кофӣ нест. меҳнат, гуногунҷанбагӣ ва рушди пайваста лозим меояд. дар муддати ҳамагӣ 2 соли тамрин мавлоно тавонист натиҷаҳое ба даст орад, ки барои бисёриҳо солҳои тӯлонӣ лозим мешавад. ӯ дар ҳамаи мусобиқаҳое ки дар дохили кишвар иштирок намудааст, бо рӯҳияи қавӣ ва омодагии ҷиддӣ вориди майдон гардидааст. гӯшаи дастовардҳои ӯ ҷилои зарин медиҳад. зиёда аз 15 мусобиқа ва дар ҳамаи онҳо
танҳо ҷойи аввал. вақте ки дар мусобиқаҳо иштирок мекунад ба ҳами ба чунин ҷасорате мебирояд ки вақт дар ҳаяҷон мемонам ки ана буромада ҳама вақт ба ҳами дили пур ба ғолибият ба нияти ғолибият ба майдон мебирояд ки ғалаба ба даст меорад. ин нишондиҳандаи ирода, интизом ва меҳнати шабонарӯзист. ҳар як медали тилло пушти худ соатҳои зиёди тамрин, арақи пешонӣ ва шикастнопазириро дорад. ҳар ғалаба исбот мекунад, ки интихоби роҳи варзиш барои Мавлоно тасодуфӣ набуд. қаҳрамони барномаи имрӯзаи мо, Мавлоно Музаффарзода нишон дод, ки агар шавқ, ирода ва дастгирии оила бошад, сину сол монеа намешавад. дар синни наврасӣ ӯ аллакай соҳиби зиёда аз 15 медали тиллои мусобиқаҳои дохилӣ гардидааст ва навакак дар майдони байналмилалӣ низ маҳорати худро санҷид. дар чандин мусобиқаҳое ки мо рафтем иштирок кардем, ноҳиявӣ, шаҳрӣ, дар манам мусобиқае ки ба наздикӣ дар давлати Қазоқистон ӯ сазовори ҷойи аввал гашт. Мо хеле хурсанд шудем. Аз ин толор, аз ин мактаб ҳамин гуна варзишгар сазовори ҷойи аввал гашт. Фахри мо аст, фахри миллат, фахри ҳамаи тоҷик, миллати тоҷик аст. пеш аз сафар кардан ба ҷумҳурии Қазоқистон Мавлоно ваъда дод ки агар ман мағлуб шидам, ай он тараф вақт пиёда мерам ба хонарам, мара набарен. Чунин ҳамихе боварӣ ба худ боварӣ комил дошт ки рафтем ғолибият ба даст меора. 5 рақиби худро шикаст дода ва медали тиллоро ба даст овард. пирӯзӣ дар мусобиқаи байналмилалии Қазоқистон танҳо як медал нест. ин рамзи ҷасорат, омодагӣ ва боварӣ ба нерӯи худ аст. ин далели он аст ки варзишгарони навраси тоҷик метавонанд дар ҳар гӯшаи ҷаҳон бо сари баланд ҳунарнамоӣ кунанд. якчанд рӯз пеш дар ҷумҳурии Қазоқистон 5 рақиби худро шикаст додам, сазовори ҷои якум шудам. аммо муҳимтар аз ҳама, Мавлоно намунаи як насли нав аст. насли солим, насле ки вақтро беҳуда намегузаронад, насле ки барои орзуҳояш мубориза мебарад, насле ки медонад муваффақият тасодуфӣ нест, балки натиҷаи меҳнат аст. ман мехоҳам ки чемпион ҷаҳон шавам, дар бозиҳои олимпӣ муаррифгари давлату миллат бошам. имрӯз ӯ танҳо дар оғози роҳ қарор дорад. пеши роҳаш мусобиқаҳои бештар, имтиҳонҳои ҷиддитар ва майдонҳои бузургтар истодааст. аммо бо ҳамин ирода, бо ҳамин меҳнат ва бо ҳамин дастгирии оила боварӣ аст ки ба ҳадафҳояш мерасад. падари паҳлавон будан на ҳама ича эҳсос мекунаву мефаҳма. И барои паҳлавон шидани фарзанд бисёр ва аз бинё бисёр машаққатҳо дорад ки вақти бисёра дариғ намедориву айдами фарзанд медавӣ ки паҳлавон шавад. модараш барои паҳлавон шидани Мавлоно зид нестай, дастгирӣ мекунад ки ҳама вақт ки пешрафт кунад. дар оянда ман машқу тамринро зиёд мекунам, мехоҳам дар ҳамаи мусобиқаҳо ҷои якум гирам. то барномаи оянда,
با آرزوی آنکه هر کودک تاجیک راه درست خود را پیدا کند و با مهنت و اراده به آرزویش برسد.